با ҳамин шукӯҳ шаҳомат ва хушнудиву фараҳмандии аҳли эҷоди театрҳои касбии мамлакат аз оғози фестивал озмуни ҷумҳуриявии театрҳои касбии парасту 2025 истиқбол гирифтанд. дар маросими ифтитоҳи фестивал озмун роҳбарияти вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон ва аҳли ҳунару санъати мамлакат иштирок намуданд. вазири фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон Матлубахон Саториён иброз дошт, ки бо дастгириву ғамхориҳои пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон театрҳои касбии мамлакат ба комёбиҳои назаррас ноил гардиданд. имсол фестивал озмуни ҷумҳуриявии театрҳои касбии парасту 2025 ба 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида мешавад. пас аз маросими ифтитоҳ парчами фестивал озмуни ҷумҳуриявии театрҳои касбии парасту 2025 афрохта шуда аъзои ҳакамон муаррифӣ гардид. ما هنرمندان تئاتر ولایتی موسیقی مسکوی به نام اتام محمدجان شهر باختر با نمایشنامه مسکوی زنگیری یا دمگیری از روی اثر سلطان سفرов در تهیه قربان محمد شکرزاده اشتراک می‌ورزیم و باید گفت که نمایشنامه زنگیری و دمگیری تمام مشکلات‌های مبرم روز را در بر می‌گیرد و این نمایشنامه می‌تواند تمام نسل‌ها را به دوست داشتن وطن، دوست داشتن زندگی و دور ساختن از هر گونه افراط‌ها و اینچنین در اینجا پیشگیری از جنایت و جنایتکاری، خرافات پرستی ها و که در اینجا یعنی که انعکاس یافته است. фестивалро намоиши курӯши кабири театри давлатии академияи опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ дар таҳияи Аяна Аскембай ва Ҳусни оғоз бахшид. бояд гуфт, ки дар фестивали мазкур 18 театри касбии мамлакат намоишҳои худро ки тӯли 2 соли охир рӯи саҳна омаданд пешниҳоди тамошобинон ва ҳакамони озмун мегардонанд. аз тамоми театрҳои ҷумҳурӣ ҳама ба инҷо ҷамъ мешавем. 6-7 рӯз ин барои мо як иди калон аст. از تجربه یکدیگر می آموزیم، از کمبودی‌های خود با خبر می شویم. ما اهل ایجاد تئاتر ولایتی به نام مهربان نظرов شهر خاروغ در فستیوال آزمون پرستو 2025 اشتراک میکنیم. با نمایشنامه یال، نامش یال، با فکرم با تماشابینان مقبول میشد تماشا کنند و لذت برند. мавриди тазаккур аст, ки фестивал озмуни парасту аз ҷониби вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади рушди драматургияи миллӣ, санъати театрии мамлакат, таҳияи асарҳои баландғояи ватанӣ, баландбардоштани сатҳи маҳорати касбии коргардонҳо, ҳунармандон, рассомон, бастакорон, ҳисси ифтихори ватандӯстию ватанпарастӣ ва анъанаҳои хуби таърихию фарҳангӣ гузаронида мешавад. ҷанбасти парасту 2025, ки дар 2 сол як маротиба доир мешавад, санаи 19 апрел сурат мегирад ва дар ин муддат роғибони санъати театрӣ метавонанд бештар аз 20 намоишномаи озмуниву ғайриозмуниро дар театрҳои шаҳри Душанбе тамошо кунанд.